кадоме дар видеои ман лайк мемонам, мо дуо мекунем ки пагоҳ соҳиби инем қадар пул шава ва проблемаҳошон тамом шава. кадоме дар канали мо бори аввал аст, ҳатман дар канал обуна шавед ва колоколчика биҷиқен, то ки аз наворҳои нави мо бехабар намонед. рақамҳои ман дар рӯи экрани шумо ва дар поёни видео. Агар шумо хонаи фурӯшӣ ё замини фурӯшӣ дошта бошед, дар вайбери ман ё ватсаби ман нависед. Мо бепул реклама мекунем, бепул. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи ваҳдат, посёлка чашма, 5 сотиқ замин, об, светаш доимӣ, наздики мактаб, саддик дар наздикиш аст. ҳуҷҷатош 100%. соҳибиш мегӯяд срочно пул лозим аст, ба ҳамин хотир мефурӯшад. 4 дар хона, 1 калидор, бетонуш тайёр аст. нархиш 120 000 сомонӣ. телефонҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. имо ҳастай. Ака салом алейкум. Ака инами адресон карочи хайро сига мам ҷамоат мам камедунум ина адресора роид кам. Иҷа дами замин 7.5 сотиха ҷои магазин аптека ҷои сахабозия 2 метраш ҷои хона. документош 100%. агар фораш мақсад ами конкретно гирифтаниш бошад 80 000 сомонӣ мегем чиша сумша. оформит кунӣ бошад, ами пулиш тайёр бошад, занг бизана мерем. занг мезана меравад ҷош дад сертификата мегирад, дар номаш мекуна одам. Одам ҳаст Тоҷикистонда бикунаш дар номаш. рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. ватсап имо ҳастай. салому алейкум бародар. инами ҳамун замини фурӯшӣ 4 сотиқ замин ай, 3 дар хона, 1 кухни, 1 баня, фундаментиш рехтаги ай, дуруни дитиш санг пиркадаги ай. хайна камтар 7 блок доран ай, 7 блокошани дарму қуш ана ҷура буква г гирдиш маҳкам ай. ҳо поён ки ҳаста, поёна мебинӣ, поён маҳкам шудаги ай. дарозиш 10, паҳмиш 10, дарозиш 40, 10 ба 40, 70 000 сомон. номери телефон 915 48 4 ана бод номерои россияра метавон. ман худам дар россияам, дар муҳоҷириам. у номере ки ҳаст тоҷикӣ, ай тоҷикистон метавонен занг бизанен, қатъи ҳамо додарма мебара, нишонтон метам. агар бихоҳем ки дар ватсап мисол дар имо бинависен, номерои худам 909 899 520 40 93. ҷош ҷои хуб ай, ҷои беҳтарин ай. болотарак дарои кофарниҳон ай. бода ҳаво гуфти гапот хари бад ай у территория. хай кадом дида боша, рафта боша медона уҷара. инам тари ҷуро. айнуми канали худат гап занан, хотири худат бо як чӣ мефурӯем. и дар шаҳри душанбе ай. ноҳияи фирдавсӣ бошад, чун барои ки хеле шид ман худам ку дар россия онҷа гирифтаги партсагем ба фикр ноҳияи фирдавсӣ ленский район нигоҳ мекунам, дар ноҳияи фирдавсӣ бояд медаромад то соли нав соли нав да уже ноҳияи фирдавсӣ даромадаги ай. и дар шаҳри душанбе ай. ай мисол ай пеши айсини корвон агар биёй через гипразен раҳ дорад, чимтепа медурад, чимтепа баъд миёд дарёбод мешавад. ана ис агар айсини корвон биёй, поста ногзашта тарафи дисти рост раҳи ҳисорнима ҳамун раҳ намедурӯй. аймун пеш пост то ҳамун сари зимина 3 километр 2.5 километр то сари зимина. ина худтон диден, соҳиби хона ҳамаша ба шумо фаҳмонда дод.
агар ба шумо маъқул бошад рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо WhatsApp ҳастанд. хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар Москва, шаҳри Красноярске. 12 сотиқ замин, наздики банк Садик дар наздикиш аст. Русский баня ҳам дора мега. нархаш бо маслиҳат аст. рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо Viber ҳастанд. кадоме дар канали мо бори аввал аст, ҳатман дар канал обуна шавед ва колоколчика биҷиқен, то ки аз наворҳои нави мо бехабар намонед.